Саволи дигар: модаре бе ибрози ному насаб аз ноҳияи Муъминобод савол кардааст, ки писари ман 14 сола аст ва дар бештари маврид, вақте ба ӯ ягон супорише медиҳам, зуд асабонӣ мешаваду ба гапҳоям гӯш намекунад. Ростӣ, вақтҳои охир бо ӯ суҳбат карда ҳам наметавонам, зеро хеле ҷоҳилу гапнодаро ва асабонӣ шудааст. Хоҳиш мекунам, ба ман маслиҳати равонӣ диҳед. 14 сола ин давраи наврасӣ аст. Бале, аллакай наврас. Бале, аз ҷиҳати психологӣ давраи наврасӣ нисбат ба дигар давраҳо аз ҳама давраи вазнинтарин ҳисоб мешавад. Мушкилтарин. Барои чӣ? Чунки дар кӯдакон ваи аз ҷиҳати ҳам эмотсионалӣ, ҳам физиологӣ инкишофҳо хеле боло меравад ва ин чиз ба кӯдакон таъсири худашонро мерасонад. Ҳам дар давраи наврасӣ кӯдакон як андеша доранд, ки мани онҳо хеле мустақил мешаваду ман худам метавонам, ман худам медонам, чӣ кор кунам, яъне ки ба ман ақл ёд надиҳед, ба ман ҳамун супоришро нагӯяд, ман худам хостам, иҷро мекунам, нахостам, иҷро намекунам. Хел яъне ки вазъиятда қарор дорад. А волидон чӣ? Волидон андеша доранд, ки наврас ҳоли кӯдак аст, ҳоли кӯдаки хурдсол аст, ки метавонанд ба ӯ супориш диҳанд, метавонанд. Анамин хусусиятҳои наврасонро ба инобат нагирифтан ҳам дар бисёр маврид байни волидону наврасон муноқишаҳо зиёд мешавад. Анамин агар гӯем, ки наврас худро калонсол ҳис кунад ва волидон онҳоро кӯдак ҳисоб мекунад, дар инҷо кӯдак, наврас на кӯдак асту на калонсол аст, ӯ дар мобайн меистад. Анамин чизро бояд волидон ба инобат бигиранд. Ҳатто мегӯянд, ки Муҳаммад Ғаззолӣ мегӯяд, ки ба кӯдак то 7-солагиро мисли шоҳ, яъне ки муносибат кун, аз 7 сола то 14-солагиро мисли ғулому баъд аз 14-солагӣ мисли дӯстат. Яъне ки дар ин давра ба ин модари азиз мегуфтем, ки ба фарзанди худашон мисли дӯст, яъне ки муносибат карданро омӯзанд. Яъне ки дӯстон ҳеҷ вақт супориш намедиҳанд. Дӯстон байни худ, яъне ки чӣ мегӯянд, як шартнома мебанданд, як созиш мекунанд, байни худ илтимос карда кори якдигарро иҷро мекунанд. Ҳамин чизро, яъне ки волидон низ истифода баранд. Ози бисёр волидонамон тааҷҷуб афтиданашон мумкин аст, ки хел кунем, кӯдакон мо эрка мешавад. Не, ин муддати хеле кӯтоҳ аст ва як муддати муайян аст. Ин тамоми умр, яъне ки давом намеёбад. Бале, ин ҳам барои он лозим аст, ки фарзандони мо худро ҳамчун як шахсият эҳсос кунанд, яъне ки дар ҳамон оила онҳо як мавқеъ доштанашон, як шахс буданашонро, волидон онҳоро эътироф карданашонро бояд эҳсос кунанд. А вақте ки мо мисли кӯдак бо онҳо, яъне ки муносибат мекунем, барои ҳаминам онҳо, яъне ки ба ғазаб меоянд, барои ҳаминам онҳо асабонӣ мешаванд. Ва тамоми наврасони мо ягон бор супоришҳои волидонро пурра иҷро намекунанд ё ки хоҳиши иҷро кардани онро надоранд. Барои чӣ? Чунки волидон ҳамон супоришро дар шакли авторитарӣ мерасонанд ба фарзанд: ту бояд иҷро кунӣ, ту фарзанд, масалан, ту ҳоли кӯдак ҳастӣ, ту ҳоли ақл надорӣ, гуфтагии мара бикун, ту ҳоли калон шавӣ, ба худат медонӣ чӣ кор кунӣ. Ана ҳамин гуна суханони Бале. Ана ҳамин чизро баъд наврасон қабул надоранд. Ба ҳам ангезандае мешавад, ки ҳамин суханон ба наврасон онҳоро ба асабоният меорад. Барои ҳаминам дар муносибат бо наврасон хусусиятҳои синну солии онҳоро ҳатман бояд ба инобат гирифт.